Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб, нафароне ки бори аввалан дар канали мо, ҳатман обуна мешавем, лайк монданро фаромӯш намекунем. Нашуд реклама дар номерҳои поёнбуда муроҷиат кунед. WhatsApp ҳам ҳаст дӯстон, барои фурӯхтани хона ё ки ягон магазин, ягон чиз иншоот ҳатман кӯмак мерасонем дӯстон. Хонаи навбатӣ мо дӯстон дар ана ҳамин ҷо аст. Ноҳияи Фирдавсӣ, поёни корвон, рӯ ба рӯи заправкаи газ Восток. 300 метр аз роҳи калон то даруни ана ҳамин хона дӯстон. Рӯ ба рӯи заправкаи Восток газ. Пеш аз дарвозаи тарафи поёни корвон Душанбе. Рост такёзи ба тарафи хона меравем. То охирша тамошо кунед. Маълумоти пурраро медиҳем. Номерои соҳибхонаро мемонем дар охири видео. Маълумоти пурраро соҳибхона медиҳад дӯстон. Замин 3.5 сотиқ аст. Ана ҳамин ин рае ки мебинем дӯстон, ин кӯча аст. Дар ин кӯча ду дарвоза аст. Якто ана ҳамин ростакиаш ана ҳамин хонаи фурӯшӣ аст. 3.5 сотиқ замин, 3 дар хона. Инҷо ҷои оғил мешавад дӯстон, ҷои ҳоҷатхона ва кухня. Дар ин ҷо як агарот. Ростаки ана ҳамин хонаи фурӯшӣ аст дӯстон. Ремонташ ремонти пешина аст. Як меҳмонхонааш ремонт дорад дӯстон. 3 дар хона аст. Квадратша намедонем дӯстон, муайян нест. Хоно 5 ба 3, ҳар се хонаҳо. Як тиреза аз тарафи калидор он тарафи хонаҳо. Дар ин ҷо дӯстон як подвал, таи ҳамин тапчане ки мебинем подвал аст. инҷо як калидор мешавад. ана ҳам тирезае ки меҳмонхонае ки дидем. ду хонаи дигар дар ин ҷо. Як хона, ҳамаш размерош 5 ба 3 гуфтем дӯстон. сеюмги хона. Хонаи зимнӣ аст. Ростаки як душивой мешавад дӯстон. ҳоҷатхона дар берун аст. об свет доимӣ аст дӯстон. Обаш ҳаст. инҷо як замин дигар мешавад. метавонед ягон душевои беруна кунед дӯстон, ё ки летни кухня дар ин ҷо ва ошхонааш аз ин тараф аст. роҳ аз тарафи он тараф ҳозир ба навор мегирем. инҷо метавонед як хонаи дигар ё ки кухня кунед дӯстон. инҷо як дарбича аз тарафи
пушт раҳ дорад дӯстон. ҷои дидонхона гуфтем. инҷо кухня аст дӯстон. временка, ҳоҷатхона ва ҷои оғилхона булаш барои ягон ҳезумонӣ. мобайн як боғи калон септик аст дӯстон. хоб ҳамаашро ба навор гирифтем дӯстон. як бор дигар такрор мекунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни корвон, рӯ ба рӯи заправкаи Восток газ 300 метр то даруни ана ҳамин хона. замин 3.5 сотиқ, 3 дархона. размерои хонао 5 ба 3 аст дӯстон. меҳмонхона ва 2 хона дигар дар инҷо, якта санузел, дар инҷо дедонхона ва кухня, оғилхона, ҳоҷатхона, боло ҳезумхона, мобайн, агарод, як подвал дар инҷо дӯстон. нархи ин хона дӯстон 390 000 сомон боз муомила дора. номерҳо барои тамос 901 60 48 48. дар ана ҳамин номерҳо занг мезанем дӯстон. ватсап ҳаст. маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад. хоб раҳмати калон барои диққат. обуна мешавем. дар номерҳои поён буда барои реклама муроҷиат мекунем. ҳатман кӯмак мерасонем дӯстон.